дар мактаби байналмилалии контакти шаҳри Исфара даври шаҳрии мусобиқа оид ба намуди шоҳмот бо иштироки дӯстдорони ин намуди варзиш баргузор гардид. дар маросими ифтитоҳи он сарвари ин муассисаи бонуфузи таълимӣ Надежда Миленти бо баробари хайрамақдам гуфтани ширкатдорони мусобиқа аз ҷумла афзуд ки ин чорабинии варзишӣ ба муносибати 30-солагии барқарор шудани муносибатҳои дипломатӣ байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия доир гардида, дар он намояндагони муассисаҳои таълимии шаҳру диёти Исфара иштирок менамоянд. сардовари мусобиқа Абдусаттор Шодиев ва собиқадори варзиш Нуъмонҷон Абдуназаров баромад намуда таъкид доштанд ки ҳамасола дар шаҳри Исфара ҷиҳати рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ҷалби васеъи омма хусусан наврасону ҷавонон ба намудҳои мухталифи варзиш аз ҷумла шоҳмот тадбирҳои мушаххас андешида мешаванд. дар ин радиф бо мақсади тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим оммавӣ гардонидани варзиш пешгирии падидаҳои номатлуб байни ҷавонон дар шаҳру диёти Исфара мунтазам мусобиқаҳои оммавию варзишӣ баргузор карда мешаванд. аз ин ҷост ки варзишгарони шаҳри Исфара дар мусобиқаҳои вилоятӣ ҷумҳуриявӣ ва байналхалқӣ иштирок намуда нишондиҳандаҳои назаррасро соҳиб мегарданд. маврид ба зикр аст ки дар мактаби байналмилалии контакт ба рушди варзиш таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида дар таълимгоҳ шароитҳои созгори муосир барои машғул шудан ба варзиш илмомӯзӣ фароҳам гардида хонандагон имкон доранд дар синфхонаҳои ҷиҳозонидашудаи маҳфили шоҳмот маҳорати худро сайқал диҳанд. В международной школе «Контакт» был проведен первый городской шахматный турнир, посвященный 30-летию установления дипломатических отношений между Россией и Республикой Таджикистан. В этом соревновании участвовало 16 школ города Исфара. Соревнования прошли очень динамично, интересно, увлекательно, драматично даже порой. Я считаю, что турнир получился, мы приобрели опыт в проведении таких соревнований. Я считаю, что ребятам понравился. Ну, в будущем надеюсь, что на базе школы «Контакт» будут проходить соревнования и по другим видам спорта. Волейбол у нас на подходе, футбол, ну, шашки, понятное дело. бояд тазаккур дод ки дар мусобиқа зиёда аз 200 нафар ғолибони даври минтақавӣ ки дар ҷамоатҳои шаҳроку деҳот баргузор гардид иштирок намуданд. мусобиқаи шоҳмотбозони синну соли гуногун барои дарёфти ғолибият хеле тезу тунд ва шавқовар сурат гирифта варзишгарон дар ҷараёни қувваозмоиҳо омодагии хуб ва маҳорати баланди варзишӣ нишон доданд. дар ин ҷо тамоми мактабҳои шаҳру ноҳияи шаҳри Исфара иштирок карданд. зиёда аз 190 та варзишгаро дар ин мусобиқа иштирок карданд. мусобиқа дар сахти баланд баргузор гашт. дар 4 зергурӯҳ гузаронда шуд. якум зергурӯҳ хонандагони синфҳои 58 байни духтарон, дар дуюм зергурӯҳ хонандагони 58 байни писарон, сеюм зергурӯҳ байни хонандагони 9 ю 11 байни писарон ва духтарон баргузор гашт. 4 зергурӯҳ дар ин мусобиқа 12 та варзишгарро дар ҳар зергурӯҳҳои худошон гузарондем. якум, дуюм, сеюмро мо хеле хурсандем ки дар ин мусобиқа Тошхоҷаев Абдураҳмон аз мактаби рақами 5 ҷои якумро байни 40 та хонанда ҷои якумро гирифтанд. мо хеле хурсандем ки ба наздикии ҷоми пешвои миллат дар шаҳри Душанбе пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон шуд. дар ин ҷо дастаи шаҳри Исфара санаҳои аз 11 декабр то 18 декабр баргузор гашт. 6 та ҷои якум, 2 та ҷои дуюм, 2 та ҷои сеюмро ишғол кардем. ҷоми пешвои миллатро ба шаҳри Исфара гирифта омадем. дар натиҷаи қувваозмоии шоҳмотбозони синфҳои 9-11 байни писарон Абдураҳмон Тошхоҷаев аз муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 5, Аюбҷон Набиев аз литсеи рақами 6, байни духтарон
фараҳноз лазизова аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 41, оиша исроилова аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 67, фарангиз юсупова аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 68, байни писарони синфҳои 5-8 Собир Собиров, Муроҷон Бойсаризода аз мактаби байналмилалии Контакт, Муҳаммад Икром Деҳқонов аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 68, байни духтарон Масрура Тухтаева ва Иноятхон Абдуллозода аз мактаби байналмилалии Контакт, Биби Хатича Мусоева аз муассисаи таълимии Торуан ғолибони мусобиқа гардиданд. дар ҷанбасти мусобиқа ғолибон бо диплому ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ карда шуданд. дар анҷом сарвари мактаби байналмилалии Контакт Надежда Миленти суханронӣ намуда изҳори умедворӣ кард, ки чорабинии пуршукӯҳи имрӯза дар ташаккули нерӯи зеҳнӣ ва малакаи варзишии ҷавонон мусоидат намуда дар ояндаи наздик сафи дӯстдорони чунин намуди варзиш дар шаҳр зиёд хоҳад шуд. ман ҷураев фирӯз омӯзгори фанни шоҳмот дар мактаби байналмилалии Контакт мебошам. ман иштирокчии чемпионати ҷаҳон оид ба шоҳмот, ки соли 2015 дар давлати Русия шаҳри Сочи баргузор шуда буд, дар он иштирок кардам ва соҳиби аз ҳама бозии беҳтаринро дар он мусобиқа ман нишон дода будам ва ин аввалин мусобиқае мебошад, ки дар мактаби байналмилалии Контакт баргузор карда истодааст.